яками раҳои поезд кайк шуда мешавад? Мумкин ма ҷавоб додам, тамошо накарда. Айхуҷан ба Новосибирск билет ҳаст? Ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин дороҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаӣ. мавзӯи имрӯзаи мо оиди нарху навои билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Мо чанд рӯз пеш видео пешниҳоди шумо гардонидем ва оиди нарху навои чиптаҳо аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот расонидем ба шумо ва бисёре аз обуначиҳои канали мо, аз тамошобинои мо хоҳиш карданд ки бисёртар лозим аст нарху навои Тоҷикистон ба Федератсияи Россия, яъне ки билетҳоша дар назар дорем мо ва хушбахтона директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон боз як мулоқоти дигар кард ва шарҳ дод оиди арзон шудани нархи билетҳо аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Ва ногуфтанам оне ки охирон боре ки шарҳ дода буд директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, нархи билета муқаррар кардагӣ буданд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия $500 ва хушбахтона аз $500 арзонтар шудаги айни ҳол. Икром Субҳонзода, мудири агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон, вазъи феълӣ дар бозори чиптаҳоро шарҳ дод. Корафтодагон мегӯянд, на ҳамеша нархҳое ки мақомдорон мегӯянд амалӣ риоя мешаванд. Раиси агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дар посух ба матлаб дар мавриди гаронии нархҳо изҳор доштааст, ки арзиши чиптаҳо поён овардашуда шаҳрвандон бе мамнуният ба Русия сафар карда метавонанд. Дар посух ба ҳафтаномаи Тоҷикистон изҳор доштааст, ки марҳилаҳои аввали барқароршавии парвозҳои мунтазам ба далел зиёд будани мусофирон, маҳдуд будани шумораи парвозҳо, нарх наздик ба $1500 амрикоӣ расида буд. Ӯ афзудааст, ки ба ширкатҳои ҳавопаймоии Русия хостанд, ки нархи чиптаи ҳавопаймоиро дар доираи на зиёда аз $450 то $500 фурӯшанд. Дар акси ҳол масъалаи минбаъд амалишавии парвозҳои чартерии онҳо бебаррасӣ хоҳад монд. Директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон дуруст қайд кардагӣ ба ҳамаи мо шумо маълум буд, ки чандин моҳҳо пеш дар ҳоле ки парвозҳо кушода шуданд, авиакассаҳо нархи чиптара гарон мефурӯхтанд, яъне ки то $1500 то $17000 сомон то $15000 сомона билетҳоро мефурӯхтанд ва хушбахтона рӯз то рӯз ҳамин билетҳо арзон карда шуданд. айни ҳол чихеле ки мо ба шумо гуфтем, аз $450 то $500 муқаррар шудаги нархи билет аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия. Раиси агентӣ дар мавриди масири Москав изҳор доштааст, ки парвозҳои мунтазам ҳафтаи 2 маротиба рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа иҷро мешаванд ва нархи чипта вобаста ба санаи парвоз аз $4125 сомон то $5638 сомон ташкил медиҳад. яъне ки айни ҳол нархе ки муқаррар кардагиянд аз шаҳри Душанбе ба Федератсияи Россия, шаҳри Москав, вобаста аз рӯзҳо, вобаста аз ҳамун санаҳое ки шаҳрвандон парвоз мекунанд, аз ҳамиш вобастагӣ дора. Нархи билет аз $4125 сомон то $5638 сомона дар бар мегирад ва чиптаҳои хатсайрҳои мунтазам ба самти Русия иҷрошавандаи Somon Air аз ҷониби агентии алоқаи ҳавоӣ фурӯхта мешаванд ва хазинаҳои агентии мазкур дар фурудгоҳ низ ҷойгир шуданд. Бародарони азиз, чихеле ки мо дар хабарнома ба шумо гуфтем, нархи билета хотиррасон кардем, ки боз $50 дигар арзон карда шудаги, вале и вобастагӣ дора аз рӯзи парвозҳои шумо. Ва як чизи дигарам дар ҳаминҷа қайд мекунем, чандин нафарҳо оиди чиптаҳои Узбекистон савол медоданд, ки аз Душанбе ба Тошканд нархи билет чанд сомона дар бар мегира. ин чизам директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода инчунин дар мавриди нархи чиптаҳои Somon Air аз қавли худи ин ширкат изҳор доштааст, ки нархи парвозҳо миёни Тошканту Душанбе вобаста ба рӯзи парвоз
аз 1815 сомонӣ то 2296 сомониро дар бар мегирад. яъне ки аз душанбе ба ӯзбекистон рафтан вобаста аз рӯзи парвози шумо вобастагӣ дорад. Шурӯъ мешавад аз 1815 сомон то 2296 сомона дар бар мегирад. ғоибназаров нависад: салом алейкум акаи Сорбон, дубора менависам, ҷавоб наметен. Илтимос саволи мада ҷавоб битен, беҳад зарурай. ҳамин дар Тоҷикистон ай Москва истода через онлайн хонда мешавад. дар Тоҷикистон бошӣ ву дарсҳои Россияро дар назар дошта бошӣ, бародари азиз, аллакай ҳамаи донишгоҳҳои Федератсияи Россия маҳдудиятҳоро бардошта кардагиянд ва ҳузури донишҷӯ дар донишгоҳ ҳатмия. яъне ки пештар дар давраи карантин иҷозат буд ки бо тариқи онлайн дарсҳошона бигзаранд. айни ҳол аллакай ҳамаи маҳдудиятҳо бардошта шудагӣ астанд. Суҳроб нависад: акаи Сорбон, чанд бор нависам, ҷавоб надоден. Айхуҷанд ба Новосибирск билет ҳастай? Ҷавоб тен пешакӣ раҳмат. албатта аз шаҳри Хуҷанд ва аз шаҳри Душанбе билет ҳастай. билетҳоро метавонед ки аз дохили ҳамун фурудгоҳҳо пирсон бошен аз авиакасо. Самсунг нависад: салом алейкум макаҷон, я чи пирсам, ҳамин билета через Ӯзбекистон бигирем фиреб нестай? через Ӯзбекистон рафтан ман намедонам, бародари азиз, тавсия наметавам ҳеҷ каса, лекин аз дидагиҳои мо, аз суҳбатҳои мо бо чанди нафарҳо аллакай хеле одамо через Ӯзбекистон ба Федератсияи Россия рафтанд, чунки то ҳатто Ӯзбекистон худаш иҷозат додагия бо тариқи Ӯзбекистон ба Федератсияи Россия рафтан барои шаҳрвандои тоҷик. Зоҳиҷон Ҳусейнов нависад: салом ака, прикол кам-кам када бестен дар видеоҳотон, чӣ хеле ки видео интерес нашид, гап нест ака, барори кор. ҳазору раҳмат шумодан барори кор бародар. Сафар Ҳасанов нависад: салом алейкум акаи Сорбон, тез видео кунен, чӣ гапай дар Россия? бародар, мо кӯшиш мекунем ки ҳар ахбороте ки меброяд ва тааллуқ дора ба муҳоҷирои меҳнатӣ, мо кӯшиш мекунем ки ҳатман сари вақт ба шумо пешниҳод кунем. Файзалӣ нависад: яка ҳами раҳҳои поезд кай кушода мешавад? оиди кушодашавии роҳҳои поезд маълумот дода будем ки бояд 15-да кушода шавад, вале 15-ам наздик омада истад. то рӯз агар ки ягон ахбороти дига биромад, мо ҳатман ба шумо хотиррасон мекунем. Марат Маҳмадқулов нависад: гап нест, ҷидат мекунем филмро. филми гуфтагимон аллакай дар канал биромадагия, бародар, метавонем бидурин тамошо кунем. Райфа нависад: ман нав як мошинаи Ай Россия омадам, метавонам билет бигирам бирам? ответ медоди яка пешакӣ раҳмат. албатта метавонед ки бе ягон монеагӣ билет дарёфт кунӣ ва боз ба Россия бирай. Шукри Аллоҳ нависад: Сорбон брат, кадоме гапи гандат бигад 10 бор такрорш мекунӣ, не ки як савола 5 бор нависондам, ответ надодӣ. бародари азиз, мумкин саволи ти такрорӣ бидай ва ё мумкин ма ҷавоб додам, ти тамошо накардай то охири видеора ва оиди суханат ки гапи ганда нависондану ма хондам, чем авие ки комментариҳое ки мара таъриф кардагиян вора хондан, ма ҳамун гапҳои гандара бихонам хубтарай. барое ки шахсиятҳое ҳастанд дар инҷа ки бисёр суханҳои хуб менависонанд, ҳазор раҳмати калон аввал, ва баъд агар ма комментариҳоро бихонам, фикр мекунам тамошобинон ноторӣ мефаҳманд, мегӯянд ки таъриф кардастанд, бароям комментариҳоро хондастанд. ба ҳамин хотир ма кӯшиш мекунам ки комментариҳое ки бисёртар суханҳои хуб гуфтагиян, таъриф кардагиян, амора нахонам, ва лекин сипоси хидмат ба ҳамашон мерасонам. Давлатов нависад: салом ака, узр, дигар ҳамин нархи билети самолёти Россия ба Тоҷикистон рафтанша ба пули сомонӣ ҳисоб карда дар видео намон, ки худи ман ҳам нафаҳмидам. билет аз Россия ба Тоҷикистон рафтанша ба пули русӣ гап зан, аз Тоҷикистон ба Русия рафтанша баъд ба пули сомонии худмон гап зан, дуруст мешавад ва мардум ҳам тез мефаҳманд. гап нест, бародари азиз, қабулай советӣ додагид, лекин баъзе аз нафарҳое ҳастанд ки хоҳиш мекунанд ҳамин чиза. ба ҳамин хотир ма ҳамун рӯз як видеомда нарху навои Россияра гуфтам, лекин дар номи видео ҳамун нарху навора ба тоҷикӣ ҳисоб карда нависондам. ба назар мегирем комментария нависондагита. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ва савол дошта бошед, агар метавонед дар комментария саволотона пешниҳод бигардонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.